ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстони азиз, як бори дига хуш омадем ба канали мо. Рости хеле шидаи наворҳо нашидестад аз сабабе ки конро камтар бисёрай ва дастгирии бачаҳо, дастгирии мардум камай. Бародаро дастгириро фаромӯш накунен, лайка бизанен. имрӯза наворда якчанд мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаши мо мегардонем. Фақат бародар навора то охира тамошогон лайк гузора фаромӯш накунед. дӯстоне ки меҳмонон ҳатман обуда шавен ва бародаро ки мошини фурӯшии замин хона дорем ва намедонем ки дар ки ҷо реклама кунем. марҳамат бародари азиз, канали Мошин Савдо тайёрай ҳама намуди рекламаро қабул кунад. марҳамат, дар рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурад. имо WhatsApp ҳаст ҳамин рақамода ва мо дар авон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. гапа зиёд намекунем. бародаро мегзарем ба қисми эълонҳои имзо. курси имзо марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурад. ҳама кас дар навори имзоро сар мекунем. рафтем. навори имзор бародаро сар мекунем. аз Opel Astra G соли барориш 2002 имсолай объем мотор боша 1.6 литрай, кузов хэтчбек, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтаи соҳибаш камбудӣ надорад. фақат мешини ҳайш мекунем, срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар бародарро нависондагӣ несаи соҳибаш. хеле ки дар асл ҳолати мошина мебинен, хеле хубай фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода бародаро қарор дорад. 55 000 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш ва харидори аниқ боша. гуфтаи занг занем, биён ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар. барои маълумоти иловагӣ рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. маззаи фурӯшиаи бародаро соли барориш 2006 солай, объем мотор боша 2.0 литрай, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш автоматай. соҳибаш мошина гуфтаи бародаро ҳолаташ беҳтаринай, камбудӣ нест, мегирӣ як хафои зиндагӣ мешӣ, чхеле ки дар асл ва ҳолатша мебинем дӯстон хубай. ва мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе, маълумоти бештар нависондагӣ нест. аз соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. гуфтаи нархгузориш кардаи бародаро 35 000 сомон ва харидор аниқ боша. гуфтаи марҳамат занг занем, биён ай пеш муомила мекунем, савдо мешавад. шахсони харидори аниқ бошем. марҳамат, шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва гуфта намонем бародаро дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай, ба тариқи WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. Hyundai Starex бародаро соли барориш 2000 сол, кузов минивенай, объем мотор бошад 2.2 литрай, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин гуфтаи дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷат 11 моҳи дига ҳастай, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Левакан қарор дорад ва 25 000 сомон нархгузорӣ карда аз соҳибаш мошина. харидор аниқ боша. гуфтаи марҳамат занг занед, нархи охиршай дига арзон намешавад. шояд бародаро мумкин муомила карда шавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан метавонем ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. муомила карда мешавад ҳама мошина бародаро. марҳамат, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp имо ҳастай, метавонем ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. Mercedes-Benz C-классаи бародаро соли барориш 1996 солай, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошина соҳибаш куда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад ва маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. мошина ин ҳол дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. 36 000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. дӯстони азиз, ва харидор аниқ боша. гуфтаи занг занен, биён ай пеш мошина бинен ва мошин савдо карда мешавад. фақат дар пеши мошин мақсад савдо мешавад, ба телефон савдо карда намешавад. марҳамат, шахсони харидор. ин рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. WhatsApp иморам ҳастад. занг занед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошин навбатӣ ҳастаи бародаро Hyundai Porter соли барориш нависондагӣ нест. сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механикай. мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад. мошин 100% гуфтаи соҳибаш ҳамаи ҷош кор мекунад. хона дар ҳеҷ кас нест гуфта ки кор фармонаша ва фурӯхта мешавад. мошин 60 000 сомон бародари азиз соҳибаш мошин нархгузорӣ кардай ва харидор аниқ боша. гуфтаи марҳамат, дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастай, занг занед, ай пеш биёем муомила мекунем, арзон мешавад ва варианти алиширам ҳастай. гуфтаи ба мошини дар Россия буда алиш мешавад ба ягон Hyundai Solaris ёки Kia Rio. ҳамин хали мошин гуфтаи дар Россия дошта бошед, занг занед, мақсад алиш мекунем.
марҳамат бародарои мошинхар ва шахсоне ки мехоҳанд ки мошинтонро лиш кунем ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. Дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастад ва маълумоти пураваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. эълони навбатӣ бародаро ҳастад. Вагони фурӯшӣ дар рӯзи 6:30, барош 2:30, баландиш 2 фурӯхта мешавад. Дар 9 километр яъне дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 17500 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш ва харидора ниқ боша гуфтае занг занем биёнай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. Дар ҳамин рақамҳо бародарои азиз WhatsApp имо ҳастад. Шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи бародар дарёфт кунед. баллонҳои фурӯшии бародаро аймаска гуфтаи соҳибаш овардагимшон ногашсан размери 15 бародаро камбудӣ надоранд. ҳамаш қоидавия хеле дар расм мебинен ҳолатшона ва фурӯхта мешавад. 4 донай 1600 сомон ҳар чорша нархгузорӣ карда ва харидора ниқ боша гуфтаи дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳастад. занг занем биёнай пеш мақсад биненшон ва харидорӣ кунен. шояд муомилаам бародаро дошта бошад. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. мошини фурӯшии Opel Astra F-ай бародаро соли барорӣ 1994 сол, кузов хэтчбек. Объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. ҳолати мошин гуфтаи хубаи соҳибаш, мотор шаққати хатавоиш нав кардагӣ фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстони азиз. 25000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда. мошин дар ноҳияи Ҷигратол қарор дорад ва харидора ниқ боша гуфтаи занг занем биёнай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp имо ҳастад. метавонед шахсони харидор ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, марҳамат мошини хубай чихеле ки дар расм мебинед, ҳолаташ аҷоиб метова. хай бояд пеш мебинеша, мақсад аз сурат бо 100% мошина маълум карда намешавад то ай пеш набинеша. марҳамат занг занед ва харидорӣ кунед. Opel Zafira бародаро соли барорӣ нависондагӣ нестай. объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорфта, ягон камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад ва маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошина ин ҳол дар ноҳияи Темур Малик, деҳоти Кангурда қарор дорад. 56000 сомон соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ва харидора ниқ боша гуфтаи занг занем биёнай пеш муомила мекунем, бо савдо мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастад. метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имзои эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охир тамошо кардем. зинда бошед. дӯстони азиз, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наворҳои нав ва нав ҳар чӣ зудтар пешкаш шумо мегардонем ва то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошем худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.